ҳукумати тоҷикистон дар заиф кардани мухолифонаш ҳамеша аз шиори ихтилоф андозу ҳукмронӣ кун истифода кардааст. чӣ замоне ки мухолифин дар дохили кишвар буданд ва чӣ баъди ба хориҷ рафтани онҳо. ҳамеша байни ҳизбу гурӯҳҳои оппозитсионӣ ихтилоф меандохт то аз таъсиси як эътилофи мухолифин ҷилавгирӣ кунад ва аксари вақт муваффақ ҳам буд. дар дохили аҳзобу гурӯҳҳо ихтилоф ворид мекард то онҳоро пароканда созад. ин корро бо ҳизбҳои социалисту демократ кард ва онҳоро аввал ба ду қисм тақсим, сипас қисмеро ки ба нафъи ҳукумат набуд пароканда кард. баъди ба хориҷ рафтани мухолифин низ ба ин тактика идома дод. чӣ хеле ки афсари кумитаи давлатии амнияти миллӣ Маҳмадалӣ Расулов эътироф кард, ин кумита барои ихтилоф андохтан байни мухолифин муваффақ ба таъсиси як эътилофи зидди наҳзатӣ дар хориҷи кишвар шудааст. тибқи гуфтаи Расулов дар дохили ҳизбу гурӯҳҳои мухолиф низ зархаридоне будаанд ки ба нафъи мақомоти амниятии Тоҷикистон кор мекардаанд. вазифаи аслии онҳоро албатта бинандаи Закӣ дарк кард: коштани тухми ихтилофу нобоварӣ байни аъзои гурӯҳҳои оппозитсионӣ. новобаста аз кӯшишҳои мақомоти Тоҷикистон, нерӯҳои бедор ва огоҳи мухолифин пайваста дар робитаву гуфтугӯ ва дар фикри таъсиси як эътилофи фарогир буданд. эътилофе ки дар он ҳамаи намояндагони қишрҳои мухталифи ҷомеа ва аҳзобу гурӯҳҳо ҳузур дошта, бо ҳам барои барқарории адолат ва ҳукумати қонун дар Тоҷикистони азизамон талош варзанд. дар муддати беш аз як сол ин аҳзоб ва ҳаракатҳо ҷаласаҳо ва нишастҳои муштараки зиёде баргузор карданд, бо ҳам баҳсу гуфтугӯ намуданд. нуқтаҳои қувват ва заъфи иттиҳоди нерӯҳои оппозитсияи тоҷик дар гузашта ва гоҳе айбу эродҳояшро бо диққат як ба як мавриди баҳсу баррасӣ қарор доданд. аввалин хабари таъсиси эътилофи фарогир дар шаҳри Дортмунди Олмон дар санаи 9 июли соли 2017 дар ҳамоише бахшида ба 20-мин солгарди имзои созишномаи сулҳи тоҷикон расонаӣ шуд. дар ҳошияи ин ҳамоиш агарчи аҳзоб ва гурӯҳҳо танҳо ба баҳсу гуфтугӯ дар бораи таъсиси эътилоф бо ҳам нишаст доштанд, вале ин нишасти машваратӣ аршу курсиҳои мақомоти Тоҷикистонро ба ларза даровард, ба ҳадде ки Сайфулло Сафаров, муовини аввали раиси маркази таҳқиқоти стратегии президенти Тоҷикистон, гуфта буд: фаъолияти ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон ва иттиҳоди гурӯҳҳои мухолиф дар хориҷа ба амнияти кишвар хатар дорад. албатта маълум аст ки манзури Сафаров курсиҳои мақомот аст, вагарна иттиҳоди миллат ҳаргиз ба амнияти кишвар хатар нахоҳад дошт. Сафаров дар он суханонаш барои расонаҳо ҳамчунин гуфта буд: дар ҳоле ки гурӯҳҳои оппозитсия дар гузашта дар дохили кишвар ба рӯи ҷомеа таъсир надоштанд, аммо ҳизби наҳзати исломӣ заминаи иҷтимоӣ дорад ва ҳама гуна фаъолиятҳои сиёсӣ ва муттаҳидшавиаш бо гурӯҳҳои дигар метавонад ба афкори ҷомеа дар дохили Тоҷикистон таъсир гузорад. ин эҳсоси хатари мақомот ба шахси Эмомалӣ Раҳмон аз таъсиси эътилоф буд, ки аз ҳамон рӯз тавтиаҳо ва монеагузориҳо алайҳи оппозитсион шурӯъ шуд, то мухолифин натавонанд эътилоф таъсис намоянд. дар ин муддати кӯтоҳ мақомоти амниятии Тоҷикистон бо фиреби баъзе аз фаъолони мухолиф ва бо ваъдаҳои пуч онҳоро ба дохили кишвар бурданд ва аз онҳо барои сиёҳкунии чеҳраи оппозитсион ба таври васеъ истифода намуданд. вале ба рағми ин ҳама кӯшишҳои режими Эмомалӣ Раҳмон, эътилоф зинаҳои охири таъсисёбии худро мепаймояд.